асри 21 асри рушди бо суръати техника, шаҳрнишинӣ ва тағйирёбии тарзи ҳаёти инсон ба ҳисоб меравад. бо вуҷуди пешрафти илм ва технология, як мушкили ҷиддӣ ҷомеаи муосирро таҳдид мекунад. камҳаракатӣ, заъфи ҷисмонӣ ва афзоиши бемориҳо вобаста ба тарзи нодурусти зиндагӣ. дар чунин шароит тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамчун омили асосии саломатӣ, нерӯи зеҳнӣ ва устувории ҷисмонӣ аҳамияти махсус дорад. имрӯз мо дар бораи манфиати тарбияи ҷисмонӣ ба инсон ва ҳамзамон нақши боғҳои фарҳангии фароғатӣ ва майдончаҳои варзишӣ дар пойтахт ҳамчун макони муосир барои машқ, истироҳат ва таҳкими саломатии мардум ҳарф мезанем. шахсе ки ҳар субҳ ба роҳгардӣ ва машқҳои ҷисмонӣ машғул мешавад, ба ҳеҷ табибе ниёз нахоҳад дошт. абу алӣ ибни сино. тарбияи ҷисмонӣ маҷмӯи машқҳо, ҳаракатҳо ва фаъолиятҳое мебошад, ки ба рушди қобилияти ҷисмонӣ, таҳкими саломатӣ ва ташаккули тарзи ҳаёти солим равона шудааст. ин на танҳо машқҳои варзишӣ, балки як фарҳанги зиндагӣ аст. зебогии ягонае ки ман медонам, ин саломатӣ аст. генрих гейне, шоири олмонӣ. дар шароити шаҳрнишинӣ, махсусан дар пойтахт, боғҳои фарҳангию фароғатӣ ба макони муҳими истироҳат, машқ ва муоширати иҷтимоӣ табдил ёфтааст. боғҳо на танҳо барои сайругашт, балки барои давидан, гимнастикаи саҳарӣ, машқҳои гурӯҳӣ, варзиши сабук ва бозии кӯдакон шароити мусоид фароҳам меорад. гулу бутаҳо ва дарахтон, ҳавои тоза ва муҳити сабз таъсири мусбат ба ҳолати ҷисмонӣ ва равонии инсон мерасонад. имрӯз дар пойтахт боғҳои зиёди муосир фаъолият мекунанд, ки бо роҳравҳо, майдончаҳои варзишӣ, таҷҳизоти машқи бадан ва фазои оромаш шумораи зиёди дӯстдорони тарзи ҳаёти солимро ҷалб мекунад. махсусан саҳаргоҳон ва бегоҳӣ метавон дид, ки чӣ гуна сокинон аз ҷавонон то калонсолон бо шавқу завқ ба машқ машғул мешаванд. як омили муҳими дигаре, ки ба бунёди ҷомеаи солим таъсири бузург гузошт, бунёди майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакона дар пойтахт ва дигар минтақаҳои кишвар буд. бо истифода аз чунин маконҳои солимгардонӣ ҳамарӯза, садҳо кӯдакону наврасон рӯ ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ оварда, ба обу тоби бадан машғул мешаванд. ҳамзамон дар чунин майдончаҳо насли наврас, махсусан он нафароне, ки ба футбол таваҷҷӯҳ доранд, пай амалӣ кардани орзуҳои худ мешаванд. дар умум ба кӯдакон ва наврасон боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва майдончаҳои варзишӣ ба як макони дӯстдошта табдил ёфтааст, ки ин раванд метавонад паёмади нек дошта бошад. бозӣ, ҳаракат ва варзиш дар муҳити кушод имкон фароҳам меорад, ки вобастагӣ аз телефон ва компютер барои насли наврас камтар шавад.
тарбияи ҷисмонӣ ивазкунандаи садҳо дору аст, вале ягон дору дар дунё қобилияти иваз кардани тарбияи ҷисмониро надорад. Анҷело Мосо, доктори илмҳои тиб, табибон ва мутахассисон таъкид мекунанд, ки ҳатто 30 дақиқа ҳаракати фаъол дар як рӯз метавонад саломатии инсонро ба маротиб беҳтар намояд. тавсияи табибон барои шахсоне, ки ба ҷурми камҳаракатӣ, фориғболӣ, гирифтори бемориҳои дилу рагҳо, буғумдард, миёндар шуданд, ин аст, ки ба тарбияи ҷисмонӣ рӯ биёранд, зеро тарбияи ҷисмонӣ ин ҳолатҳоро бартараф мекунад. маъмулан қувваву тавону нерӯи шахс дар синни ҷавонӣ бештар аст ва бо гузашти солҳову боло рафтани синну сол тавони инсон низ камтар мегардад ва бештари мавридҳо ҳатто бо боло рафтани синну сол шахсро бемориҳои гуногун таҳдид мекунад. барои пешгирӣ намудани бемориҳо ва ҳифз намудани қобилияти ҷисмонии коршиносон машғулият ба намудҳои гуногуни варзишро тавсия медиҳанд, зеро маҳз бо ин роҳ метавон худро аз чандин бемориҳо ҳифз кард. дар ҳамаи синну сол ва аз рӯи реҷаи муайян ба тарбияи ҷисмонӣ машғул шудан кафолати тани солиму рӯҳи болидаи шумо хоҳад буд, зеро тарбияи ҷисмонӣ низоми муқаррарии организми инсонро нигоҳ медорад. ҳар нафаре ки субҳи барвақт дар ҳавои тоза машқи бадан мекунад, кори бофтаҳо ва ҳуҷайраҳои организм фаъол гашта садди роҳи чандин бемориҳои дигар мегардад. варзиш ин нерӯи равонӣ, мардонагӣ, мустаҳкамӣ ва дӯстдории ҳаёт аст. Масутатсу Ояма, асосгузори карате Киёкушинкай. тарбияи ҷисмонӣ пояи саломатии инсон. манфиати мунтазами тарбияи ҷисмонӣ танҳо ба ҷисм маҳдуд намешавад, он ба ҳолати равонӣ ва зеҳнии инсон низ таъсири амиқ мерасонад. махсусан барои ҷавонон ва хонандагону донишҷӯён тарбияи ҷисмонӣ омили муҳими муваффақият дар таҳсил ва фаъолияти иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад. варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ инсонро ба интизом, масъулиятшиносӣ ва одат медиҳад. шахсоне ки ба варзиш ва машғулиятҳои ҷисмонӣ машғул ҳастанд, одатан вақтро қадр мекунанд, ҳадафгузор ҳастанд, рӯҳияи солим доранд ва ба тарзи ҳаёти солим майли бештар доранд. аз ин ҷост, ки тарбияи ҷисмонӣ дар ташаккули шахсияти комил нақши калидӣ мебозад. ҷомеае ки ба тарбияи ҷисмонӣ аҳамият медиҳад, ҷомеаи солим, фаъол ва созанда мебошад. ин раванд на танҳо масъулияти давлат, балки вазифаи ҳар як шаҳрванд мебошад. метавон гуфт, ки тарбияи ҷисмонӣ яке аз унсурҳои асосии зиндагии солим буда ба ҷисм, равон ва ахлоқи инсон таъсири мусбат мерасонад. бо истифодаи дурусти ин имкониятҳо метавон саломатии худро ҳифз кунем, рӯҳияи худро қавӣ гардонем, насли солиму фаъол тарбият созем, ҷомеаи пешрафта бунёд намоем. зиндагии фаъол кафолати саломатист ва саломатӣ сарвати бебаҳои инсон аст.